ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. дӯстони азиз, парвардигор ҳамеша хонобод ва сарбаланд бошед. дӯстони меҳрубон, алҳамдулиллоҳ имрӯз бародарои мо, додарои мо аз канали таҷику ва аз канали Тоҷ такси акай Шералӣ ва акай Тоҷдин омадин. алҳамдулиллоҳ дар меҳмони мо қарор доранд. шигар мақсад иҷомакунӣ ва бародара диданӣ иншааллоҳ хай даъват чуканем. шигри худо даъвати моро рад накарданд. ишо ҳам реклама мешавад иншааллоҳ барои мо, ҳам дигар бо як иҷома мекунанд, ҳам бародаро иншааллоҳ биёед. адресои мо микрорайон Первомайя дом 29, яъне дар метрои Шолково. ай метрои Шолково омаде дар маршрутка 860 месяц сувор мешавед. 2 минут ё 3 минут раҳ дар ҳамин конечкаш мекунед иншааллоҳ. ҳай адресро бо дарои экран қати рақамҳои телефон менависед. хуш омадед бародар азиз. агар ягон сухан дошед. Салом алейкум дӯстони азиз, шумо дар канали таҷик тунестед дар канали Наякаед зинда бошед. ака барои даъватон як бор дига ҳазор раҳмати калон саломат бошед. чӣ гуфтанем, моро мисол даъват кардан инҷа ҳиҷома мекардам. ман то ҳамҷо умдам, ман намедонистам чи ай яке фаҳмидум ҳаматонда мисол ранги русто бигирем. агар совет ё медум беҳтарин чи ай мисол любой дардаи дармон барои хунукира мебарад. агар сару дард банкача дар чие дар тори сор мемонанд соз мешавад. намедонам чӣ меша. короче то метро Шолково меоед, усунш пиёдам биёед мешавад қалае нест. усунш хто меоед адресои най дайнамҷи наистагия. дӯстони азиз, пушаймон намешед. чизи беҳтарин чизи бад мешуд ҳеҷ вақт мо шуморо пешниҳод намекардем. ака агар якчанд сухан дошта бошед марҳамат. ассалому алейкум аввало. аллоҳ мо шумо нигаҳбон бошад. иншааллоҳ ки ҳамат хубе. не бародармон ҳазрат фарёд мукар хай ҳазор раҳмати калон тоҷи бародар хуш омадӣ. бародаро аки мо ҳар рӯз қатъиян бародарем дар ҳамин ҷава. иншааллоҳ гуфтем дар ин видеоро хумо хуш кунед. хуш омадӣ бародаро. ҷои ҳиҷома иншааллоҳ барои хондан иншааллоҳ ки дар ҳаққи дуо дар ҳаққи кори дуо куне ки мазаш нестай. хона шифо комилаш бутия иншааллоҳ дар хизматем. канали морам барои Тоҷ такси, барои таксопаргонии морам иншааллоҳ метавонед ки дурӯи датаи видео ҳастай подключат мекунем Яндекс такси. ҳазор раҳмат ака буҷем бор дигар. шумо бародарҷон тарамс. саломат бошед. дар ҳаққи мо дуоро фаромӯш накунед. саломат бошед. як бор дига ҳазор раҳмат барои даъватон накунед. шумо якчанд сухан қед иншоаллоҳ. дӯстони азиз, иншааллоҳ ин видео мо давом дорад. баъдтарак иншааллоҳ чихел фитабочка мегирем. мақсад ҷое ки хина кунак ҳама овида танашо меҷафем. баъди вай мақсад массаж, баъди вай банка мемонем иншааллоҳ. ҳамаи дар барҷа ба хости худовандаш ҳамаи дар шаи ҳиҷома худаш суннати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам кардме ки агар нафаҳма ҳиҷома чияй ҳаме ҳиҷома мақсад ё ки ҳоҷи мирзо дар бораи ҳиҷома бинависа бо мақсад ҳоҷи мирзоро худ ҳама медонем гӯш мекунем. мақсад эҳтимолон дар ҳазрат ҳамана мақсад дуруст фаҳмонда медиҳад. ва ҳам ҳай бародарам мемонам ҳиҷомаҳо шумо иншааллоҳ тамошо кунед. биёед иншааллоҳ мо ина акай Шералӣ, акай Усмоналӣ, Кори Алиҷон, акай Мусладдин иншааллоҳ дар хидматем. раҳмат акай Ҷонбек, камератчим акай Ҷонбек. сайтошо дар таи ҳамин сайт мемонам. дурӯи подписатсия кунед. як подпис кам боша иншааллоҳ. иншааллоҳ худо нигаҳбон бошад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. далши давом шуда тамошо мекунед. соки моно меҷафанд короче. акай Ҷонбек чхеле сӯзи чхеле шароито баланд гап зан ки зафт дорам. ина оператор хоб карем. ина их чи чхелда не биёеду касе давлениёш баланд ман созм шуд. ина акай Ҷонбек хоб карем ваш тарсид. бале худо нигаҳбон то.